ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хӯҳарои меҳрубон, тамошобинои гиромӣ, ҳама каса хушомадед ба канали мо. Имрӯз духтаро дар канали мо распаковка чек мешавад ва баъдан тарзи тайёр кардани клубника в шоколаде. Чӣ хеле ки шумо дида, имрӯз распаковкада қутичаи таблеткадозӣ харидам, барое ки озираш такамтар таблетка дору истифода мебарам. Рости бисёр вақт фаромӯш мекунам хӯрдана, даже як рӯз ду рӯз мегзарад ки доруам да ёдум мезанам. Анам хеле қутича харидам, ҳамашона сабират кардам, понеделник утрам вечерам гуфта, чтоб ман хирм ҳам ёра. Ягон ҷо рафтамам, қатъин бурда тонам да сумкачам андохта. Бисёр чизи удобни буда. Баъд дӯстони азиз, иҷода палочка харидам барои клубника в шоколаде, ду намуд шоколад харидам, дафтар, ручка, скрепки, вай чӣ мегӯянд, қутича барои трайфл харидам. Мо имрӯз заказ доштем духтаро, клубника в шоколаде, қатъи трайфл. Чӣ хеле ки шумо медонем, мо дар шаҳри Аҷол зиндагӣ мекунем ва дар инҷа ҳастанд тоҷико апа хӯҳаромон ва яке аз онҳо мода заказ дода буданд ки клубника в шоколаде, қатъи трайфл. Ҳастанд апа хӯҳарое ки мисол 5-50шон ҳунарае, лекин ранги ман мефорашон ки ягон кас тайёр кунад, тайёрша мисол истеъмол кунанд, бо интереснитар мешавад. Рости бисёр вақт худам хӣ мешавам, чиз тайёр кардаги худам худам хӯрда наметавонам. Вақте ки дар Тоҷикистон будем муддати кӯтоҳ, ҳамуҷода фақат айбирин кӯшиш мекардам, заказ мекардам, мехаридам, мехӯрдам. Агар не ман худам тайёр карда метавонам ҳамин чизоро. Ва фикри шахсии мае ки ҳами бисёр одамо чизи тайёр кардагии худшона мисол хӯрдан намефорашон. Ҳама вақти хеле неста, лекин ман бисёр вақт ҳамхештагим. дӯстони азиз, бубинед дар инҷа мо 3-4 лато клубни харидагием ва чӣ хеле ки гуфтум, ман хеле фери пасудамона харидам. Ферира мерези ку губкаш дар болош места. Ё пеш дар Валбрис бисёр мо дошта буданд, қимат буданд, лекин ман магазини худмон арзонтар харидам. Корча харидам дӯстои азиз. Баъд ман хеле қутичаи калони намедонам чанд литра буд, барои орддозӣ харидам, чтоб ордо тозак, маҳкамак бестанд. Иҷода чӣ хеле мебинед, ордои пачка кишон коғазия мехариди килога, пачка тар мешава, мереза, умуман неудоб не. Баъд дӯстони азиз, чойник харидам, чойники чой дам кунӣ дӯстон. Дар ҳамин кухним чӣ посудае доштам, ҳамаша партофтум. Чӣ посудае ки дар берун монда будамаш, яъне ки маҳкам накарда будам, ҳамаша партофтум ва корчаю, чойнику, қошуқам хеле бисёр чизоро айнав харидорӣ кардам. Чӣ хеле ки дидестен, дар инҷа подставкаи хӯроки гармонакам харидам, яъне дег пека вақте ки рӯи газ мегирем ку барои килёнко ва ё насӯхтанаш. Иҷода распаковка чеки ҳами губкачамон қатъи феримонак моншидеста. Беҳад чизи зур буда, ман я уже истифода бурдам. Вай беҳад ферира эконом мекунад, беҳад удобния. Ҳами рости ман танқисӣ мекаштам ки губкаҳо ҳама вақт тар мемонданд, бӯи нам мекард ва фери бисёр расход мешид. Ҳама тарафа вақте ки ҳамин чиза харидам, рости гап ҷонам дамид. Беҳтарин чиза барои заное ки мисол дар хона бисёр ҳами вай мекунанда, посуда мешӯянд, мисол сару кор мекунанд. Беҳад чизи зурае. Рости ман худам хиёл мекунам ки на мисол 12 соат дар хона бошам, 10 соати ман дар кухня мегзарад. Барои инам хеле занакое ки дар кухня бисёр мешинанд, бисёр чизи удобния. Хоб дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дидеста, иҷода хай шапошап кардестам, ҳамин чиза сабират кардестам. Дар дирнаш анаму фере ки камтарак дар вай мондагӣ буд, рехтам. Шумо бовар кунед, муддати чанд рӯз шид истифода бурдестемша. Беҳад чизи зур. Хулас дӯстони азиз, хостам ки дар инҷа барои марафони харобшавӣ гуфта бигзарам, барои апа хӯҳарои меҳрубони мо. дӯстони азиз, оҷамиҷода посуда мешум ва шумода оиди харобшавӣ маълумот метиҳам ва як средствое ки беҳад ржавчинора, налётора, жирои қаватшидагира ва плесенора мегира, ҳамиҷода шумода тавсия дода мегзарам, дар навор бубинед. Хулас дӯсто, вақте ки веси ман 56 кило буд, 58 кило буд, қадми 156 буд, нормални буд барои ман, яъне ки хуб буд. Бо гузашти замон бисёр фарбешидам, беаҳамиятӣ кардам, 70 чанд килода рафта расидам ва ҷоеш омад ки вақте дар Тоҷикистон будем 90 чанд килода баромада расидам. Ва ман ҳамин ранги ҳамаи занакҳо, чӣ хеле ки ҳамин рӯза интернет авҷ гирифтааст, дар рекламаҳо медидам Чёрная пантера, Фатзоп ҳастанд ку ҳами дору бисёр буд, як 5-6 намуд дору харида хӯрдагиам. Ман чиза ба кала мегирам ва ҳар боре ки мехаридам ай 5000 кам набуданд ҳами дорое ки ман харидам. 4500, 5000, то ҳатто Чёрная пантераро ман 7000 харида будам, д вайша.
чӣ мегӯянд пачкаша, ки тавсия дода буданд, ки 2 моҳ падирад бихӯре. Намедонам 6 таи дошт пачкаш, намедонам 12 таи дошт, ҳам хеле буд. Қимат харида будам. Хулас дӯсто, озим як гапа барои шумо дафтезам. Доруҳо зарар кардан, фоида накарданд, хусусан барои гурдон, барои желудка. Ва вақте ки дар Тоҷикистон будам, ҳамин чӣ хеле ки шумо мебинед марафонҳои харобшавӣ, курсҳо, диета, диетолого ва дуюм бора ба ҳамин чизо машғул шудам. Рости аввало диета мекардам, диетам долго намерафт. Рости гап як рӯз, 2 рӯз, як ҳафта от сила сарватса мекардам. Лекин вақте ки дар курси диетаи як ҷавонблогери ӯзбекистонӣ ки иштирок кардам, курсшон $150 буд. Марафоншон қати курсшон ҳам уҷода меомӯзӣ, туда вай мекунанд, чӣ мегӯянд, правилни питанияро меомӯзонанд, тарзи везпартоиро меомӯзонанд, машқҳоро меомӯзонанд ва дар баробари шуморо хароб карда метиҳанд. Ва шумо метавонед ки дальнейшум анамихел хутона хароб карда, формаи даркоритона паддержат карда гаштан гирен. Дуюм бора ба шумо курс харидан ё ки мисол дар марафонҳо иштирок карда хароб шудан лозим намешавад. Ман ҳамин хел кардам. Ҳам курс харидам, ҳам марафоншонда иштирок кардам ва чӣ хеле ки шумо медонед, ҳозир ҳамин чизо авҷ гирифтагиа дар худмон. Бисёр занҳо мисли ман мехоҳанд ки хароб шаванд. Хулоса баохаро, касоне ки мехоҳед хароб шавед, рақамҳое ки рӯи экранда мондагӣ, марҳамат муроҷиат кунед дӯстон. Ман шумода марафон вай кардагим, кушодагим, марафони хидмат сар додагим. Дар марафони мо дӯсто, яъне ки хӯрдан мумкин аст. Ҳатто як рӯза 4 маротиба метавонед ки хӯрок истифода баред ва бе ягон танқисӣ, бе ягон доруҳои зиёдӣ, бе ягон спортзал метавонед ки хароб шавед. дӯстони азиз, барои маълумоти пурра дар ватсапи мо муроҷиат кунед. Ман шумода фаҳмонда мегзарам ҳамаша. Ва агар хоҳиштон боша, марҳамат, марафони мо иншааллоҳ баъди иди қурбон сар мешавад. Яъне ки ҳамин рӯз ид гузашт, шояд пагаш марафонмона сар кунем, барое ки як 12 духтарак аллакай уже ҷамъ шидан, номнавис шидагиянд. Фақат ҳамин ида нигоҳ дорем ки ид гузара, барое ки хай мо чӣ хелем занакҳо рӯзи ид накунем, мисол нахӯрем, намешавад. Ба ҳамон хотир хидма мозирашта перерив кардагим ва дигар духтарорам номнавис кардагим. Марҳамат кунед духтаро. Баъди иди қурбон марафони харобшавии мо сар мешавад. Дар марафони мо духтаро як рӯзда як бор ман шумода машқ метиҳам ва дар як рӯз 4 маротиба хӯрок метиҳам. Чӣ хӯрдантон дар корай, чӣ хел кай хӯрдантон мумкин ай ва чӣ мегӯянд, хароб мешавед. барои шумо фақат тарозу дар кор мешавад, сантиметр ва бо диққати шумо ки ман ҳар он чизе ки мегӯям ба гапи ман мекунед. Ман шуморо духтаро гурусна намемонам ва асаботонам хароб намекунам, барое ки бисёриҳо аз гуруснагӣ, аз нагрузкаи бисёр асабонӣ мешаванд. Амрои худумборӣ ман хеле одаморо хароб намекунам дӯстон. Методикаи харобшавии мо тамоман дигар аст. Ҳамроҳи устози мо ки чӣ хеле ки гуфтам ай Ӯзбекистон ай, мо тамоман дигар методикаро истифода мебарем ва гарантияш қати ки шумо хароб мешавед. осон, қулай, бе ягон зарар ба организму асаби шумо хароб мешавед. бовар кунед, диетае ки ҳозир мо дорем, ман як рӯзда 2 бор спокойно клубника истифода мебарам. Ин чиз одама фарбе намекунад. мисол вақте ки дефитсит калория кардӣ, вақте ки калориҳоро шиттат кардӣ, вақте ки правилно хӯрдӣ, фарбе намешӣ. бубинед, агар ҳозир дар бораи харобшавӣ бошад, агар ҳамин бисёр мевагию сабзавоту, ҳамин чизое ки натуралиянд фоида дораду зарар не. лекин ҳаминорам истифода бурданша, вақту соату тарзи истеъмол куниша донистан дар кораи духтаро. ман ҳамин худам, ина таҷрибаи шахсии худам дар ҳамин қасоли зиндагӣ, ман ҳамин чизоро рости гап намедонистам ва баъзан вақтҳо ҳайрон мешудам ки ман барои чӣ қадар фарбешта рафтаистам. гарчанде ки ман ҳар рӯз мисол бургер нахӯрам, гарчанде ки ҳар рӯз мисол ош намехӯрам, чӣ дақиқа фарбе мешавам гуфта бисёр хӯрам нестам духтаро. лекин ё ҳамаш сабаби хичонат доштиянд. ба ҳамон хотир марҳамат кунед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. нархи марафон бениҳоят арзон ай духтаро, бениҳоят. уже дуюм курси марафони мо ҳай духтаро, қати мо якум вай марафона тамом кардан, отзывошон ҳаст ай духтаро. бовар кунед, будан апҳое ки
1 кило даже вес напартофта буданд. ай таҷрибаи хичончи хеле ки нақл кардан, лекин ай 3 кило то 6 кило дар як моҳ партофтанд духтарои командаи ман. ба ҳамун хотир ин марафони дуюми мо мешавад дар ҳамин моҳи май баъди ид. марҳамат кунен, успед кунен, номнавис кунен ва бо мо хароб шавен. дӯстон, рақамҳо дар рӯи экране, ба WhatsApp муроҷиат кунен. ҳамаша гуфта фаҳмонда гузаштум. бо мо бошен дӯстон. чӣ хеле ки шумо дидед дар ҷа клубникоро шушта гирифтем ва ба ду тақсим ҷудо кардастам. дар ин ҷа клубникои мо 4 та латок буданд. якташа фарзандо уже шуштум, хӯрдем. 3 таи дигараша тасмим гирифтем ки клубника в шоколаде кунам. ва мондагиша чӣ мегӯянд бохе ягон варенӣ, ягон чӣ мекунам, гуфтум ҷудо кардамшона. бовар кунен, кам дар корш вай будай душвортарак будай назар ба дигар корҳо дар назари ман, барое ки оли клубника шуштем, қоқ мекунем, баъди қоқ кардем морозилникда мемонем. баъдан ай морозилник гирифта баъд шоколада об карда якта тар карда температураи шоколада як хел нигоҳ дошта, хулас хай камтар корш кашокаш дошта, лекин ин ҳамон чизда арзиш дорад ки беҳад бамаза мешавад. чӣ хеле ки шумо дидестед клубникоро ҷудо кардастам. дар ин ҷа клубникое ки кам задагиянд ё ки хеле ровна ҳавор нестанд, ман ҳаваёро ҷудо кардастам. барои худмон клубникои калони вай гирифтам барои шоколад мондан, бе задагӣ, бе ягон чӣ, ки ҳавори хушрӯбия шоколадош. дар ин ҷа дар болои тахтачаам духтаро ман бояд салфетка мегирифтам, салфеткое ки сухоянд ку. ман рости фаромӯш кардам ва дар ин ҷа сачохчаи тоза шуштагӣ доштум ва влагая хушрӯтар ҳамин сачохча мегирад. ба ҳамун хотир дар болои ҳамин сачохча мондум, тахтача сачохча мондум. аввал қоқ кардам, баъд ба морозилник рой кардам. дар ин ҷа шоколада об мекунем духтаро. як косара гирифта хушрӯ хушк мекунем косара. баъдан духтаро шоколада мерезем. барои номи шоколада фаҳмидан духтаро дар комментария нависен, ман шумода номша нависта рой мекунам. ҳамин намуди шоколада андохтем дар микроволновка муддати 1-2 дақиқа кофта об кардем. баъди об кардан бошад духтаро, шоколад беҳад ҷӯши бад мешавад. дар дарунаш 3-4 донаи дигаам хеле шоколади калон партофта аралаш кунен, об шавад, температураш яхе мешавад духтаро. ҷӯшиш мерава, мисол клубникаро тезтар вай мекуна, шах мекуна баъди тар кардан. хулас дар ҷа шоколада об кардем дӯстони азиз, кофта мана бибинед. ба як қошиқча, ҳамин қошиқчае ки дар дасти ман дидестен ку дӯстон, ҳамин қошиқча, дар як қошиқча равған андохта аралаш кардагим, обычный равған, то ки клубникамо хрустящий биёяд, шоколаддошонам хеле хрустящий шида равномерно вай шавад, дар клубникамо вай шавада. хулас дӯсто, клубникаи мо айни ҳол дар морозилник қарор дорад. вақте ки шумо клубника шуштен, хушк карден, ҷудо карден, ҳатман дар морозилник монен, то ки хунук шавад, мисол боз сахттарак шавад, то ки анами шоколадҳои шумо тезтар вай ба худшон клубник шоколада ба худаш кашад. баъд апа охарое ки дар комментарияҳо оиди либосҳо ва чӣ мегӯянд размерҳои куртомон пурсидастен. дӯстони азиз, комментариётонаи ҳаматон бахшиш мепурсам, навдидум. бовар кунед, ман то ҳоли уборка кардастам, то ҳоли тозаӣ кардастам. ай шӯхи берун духтаро. телефон дар дасти кӯдакон места бисёр вақт, лекин ман дуромадам, дидум комментариётона. бубинен апа охаро, иҷада аввал барои клиентом, яъне барои клиент, барои заказам клубника тайёр кардастам. чӣ хеле ки гуфтум, клубника дар холодильник монен хунук шавад, дар морозилник шоколад тезтар сахт мешавад. анам хел шпажкае гирифтам духтаро, дар клубник мондум ва клубникае гирифтам дар шоколад тар кардам. як минут тамам хел қапидум, то ки шоколад сахт шавад. баъд гирифта дар як ҷои удобна мондум ки бо хушрӯтар шоколадҳошон часпида сахт шаванд. бубинед, ака якумбора вақте ки ҳамаи корро якумбор мекунӣ, айбуд бисёр мешавад. баъд дуюм, сеюм, чорум бор кардӣ хушрӯ мекунӣ. ман гумон мекунам ки барои якум бор тайёр кардан, барои заказ хусусан беҳад хушрӯ баромад. беҳад. ман чӣ хеле ки гуфтум, ҳамроҳи фарзандам тез тайёр карда мехӯрем, лекин барои заказ бори аввал буд. дар ин ҷа духтаро шпажка қати неудоб набуд, бо кӯшиш кардам ки дастам қати вай кунам. оли ҷада оиди перчатки мегӯянд. духтараке ки ай ман клубника в шоколаде заказ кардагиай, беҳад одами қариби зиндагии май. ба ҳамун хотир чӣ мегӯянд, дар тавақ нон хӯрдагиам хеле бризгиваться намекунад. якумш дуюмш ки озим ҳамин ҷада
печатки пушумака эстетика када мисол кор кунам намешава, барое ки мечаспа шоколад, печаткида шоколад мечаспа, анаи шпажкара қапиданаш неудобно мешава. хусусан ягон чиз мисли дасти худи одам чувствительный намешава. вақти печаткира пушида эҳсосотот вообще дигаха мешава. шахсан мада неудобно кор кардан. ба ҳамун хотир чӣ хеле ки десен ҳадди имкон чени тонистагим аккуратно мисол ҷамъ кардесам клубника в шоколадера заказа. хай дӯсто чӣ хеле ки гуфтаистабдум барои размери либосо пурсидем ку духтаро ва ё тамом шидагиянд дӯстои меҳрубони ман ва ё борои пешинаи мо буданд ки ҳатто аз 1 сол ҳам гузаштанд ва албатта ки и чизора ман наличӣ надорум ва даже ёфтаям дода наметавонам барое ки пастафшикое ки ман қачон кор кардагим даже даниёшона гум кардагим дӯсто. ва айни ҳол дар хона камтар бор дорум духтаро борои хоҳарчамай. чӣ хеле ки шумо медонем алимаи забони русӣ ба Тоҷикистон рафт ҳамроҳи фарзандош ва айҳавай камтар бороша гирифтум. гуфтум барои подписчиком хай навор мекунам барое ки айни ҳол айма бор пурсидестиян. дигар хел бошад духтаро ман дар авито сару кор мекунам доставка қатӣ ва дар инстаграм ва телеграм. телеграмам муддати як 3-4 моҳ шид кушодагиам клиентом да бор мепартом заказ мекунанд ва ютуба рости хела шид бор намондам ҳатто наворҳои оддиам намондум. хулас дӯстони азиз агар шумо мисол ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кардан хоҳед рақамҳо дар рӯи экрана марҳамат нависен. зиёда ай 1000 дона пастафшикора мешиносум духтаро сару кор мекунам қатишон ай Бишкек, ай Узбекистон, ай Москва то ҳатто пастафшикои Тоҷикистон бозори Корвонам дорум ва касое ки мехоҳед ҳамроҳи мо оптум кор кунед, касое ки мехоҳед ки роз неста, касое ки интернет магазин кушоданиянд марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависен маълумоти пурраро шумо да метиҳем. ҳозир аксия рафтаеста духтаро баъза пастафшиков даруҷа зиёда аз 200 пастафшикай ҳамаша духтаро бо нархи дастрас шумо да метиҳем метавонед ки бизнеси хурди худтона кушода пеш баред. барое ки ҳозир ҳар як ҳамин пастафшикое ки худам мехаридум бовар кунед да мисол 2000, 3000, 5000 ман харидагим пастафшикора. лекин ман шумода ба нархи бениҳоят арзон метиҳам ки шумо ин чиза зиёдаи 10 солам бигем истифода бурда метавонед. масалан пастафшикое ки ман доштум харида будум 5000 да ай Бишкек буданд ва ё хай бисёршон кора бас карданд дар мебайни 3 сол лекин вақте ки кора бас мекарданд мада бо дигар номерои пастафшикоя медоданд ва вақте ки мада масалан даже аввал ман сатру курта мефурӯхтум мада пасуда дар кор шид курпача дар кор шид ва ё мада бо пастафшикои дигар одамора номероша дода бо мада зиёд кардан ҳамин пастафшикора да мақсад ай чиз фоида мебинед зарар не. чӣ хеле ки шумо дидем клубникаи тар када қичмо суҳбат кардесам духтаро дар бораи боромон духтаро шумо да ҷавоб додум. чизе ки наличӣ дорум дар наворҳои оянда мегузорум. албатта ки навори трайфл қатӣ мемонам шумода тарзи тайёр кардани трайфл мешавад духтаро. трайфлам барои заказ буд қатӣ клубника в шоколаде. иҷада духтаро ман шпажка қатӣ барои заказ ҷамъ кардам дар болои тахтача боша барои хӯрдани хидмон кардестам. дар вай истодагии шпажка дар будагии клубнико вай заказаи духтаро букет мешава. ин болои тахтача будагио барои хӯрдани хидмона кардам духтаро беҳад ба маза омада буд. хулас ман видеои борора мепартом распродажа шидагиянд 50%. размерошон ҳар хел мондагиай успед кунед заказ кунед доставка қатӣ рой мекунем тона ба тамоми шаҳру ноҳияҳо рафта мераса шумода. ва мутаассифона имрӯз хостум навор кунам партом лекин манекеном дар гараж буданд. дари гаражи ма маҳкам шуда духтаро калитша гум кардем намедонем қулфа занем шиканем ё калита ковем ёвем ба ҳамон хотир навор карда натонистем агарне ман ҳамин видеода навор карданӣ будам. баъд дӯстони азиз чӣ хеле ки шумо дидест яҷа клубника омода кардестем ва ман мехоҳам ки дар ҳамин рафти навору миннатдории хидма ай апао хоҳаро ай дӯсто ай ҳамватано ай кулли мардуми тоҷик бирасонам ба кулли мардуми тоҷик бирасонам ки ҳамин рӯзо дар бари ман буданд ҳамроҳи ман буданд дастгирӣ мекунанд мара
ва дарк мекунанд. Миннатдории хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Чӣ хеле ки дар ин навор дидестен, беҳад ба мушкилиҳо рӯ омадам вақти ҳамин шоколада карданда. Шояд ман ягон камбудӣ кардам вақти ҳамин клубника шоколада сабират карданда, ки қадар танқисӣ кашидам. Шояд ки ҳамин ҳолати оддӣ бошад. Касое ки медонанд комментарияда нависанд. Лекин ман хиёл мекунам, ки анами шоколада бояд ягон посудаи чиқиртараки майда мегирифтем, ки бо удобнитар мешид. Ин фикри шахсии ман. Хулос дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум, ай ҳаматон миннатдорам, ки бо мо ҳастен ва духтарое ки дар WhatsApp дар группа ҳастанд ва дар личкаи мо омада менависанд, дастгирӣ мекунанд. Ай шумо ҳам, ай ҳаматон, ай ҳамаи шумо миннатдорам ва бо дастгирии шумо ҳамирӯз тасмим гирифтем, ки бо видеои нав партом, барое ки суханҳои хуби шумо, дастгириётон, комментариҳои хуби шумо мара чӣ мегӯянд, завқманд мекунад, хурсанд мекунад, ки ман бо видео партом. Ва бовар кунед, дар ин муддати у қадар дароз не хай ва у қадар подписчикои зиёд ҳам надорам, лекин ҳамаш самимиянд. Чандтае бошанд, самимӣ настоящиянд. Аллакай дар ҳамин шаҳри мо якчандташон маро уже мешинохтиянд. Ман барои МФЦ рафтам, барои регистратсия гирифтани одамон. ФМС рафтам, мара дар ҳамин ҷое, ки мардуми тоҷики мо ҷамъ мешаванд, шинохтанд. ва ин чиз барои ман беҳад ҳайратангез буд. Беҳад шод будам ва чӣ мегӯянд, ҳамаашонда миннатдории худро баён мекунам ва бо анами кӯмаки ҳамаи ютуб ман ҳамроҳи дугонаи беҳтаринам дӯстӣ кардагим, ки имрӯз мо да клубника заказ кард, трайфл заказ кард ва ҳастанд бисёр духтарое, ки мисол ай ман либос харидорӣ мекунанд, бор заказ мекунанд дар ҳамин шаҳр. Беҳад инсонои самимиянд ва дар тамоми шаҳри Россия, апау харои тоҷики мо бовар кунед. Ай ҳаматон миннатдорам, ай ҳамаи шумо миннатдорам ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Апау хоҳарои азиз, боз дар комментариҳо савол буд, ки мо чанд вақт набудем. дӯстои азиз, мо Тоҷикистон рафта будем ва камтар духтарчама табобат кардем ва хеле худам табобат гирифтам. Азбаски ҳоло ҳам саломатии ман он қадар хуб нест. Ба ҳамон хотир айни ҳол наворҳоям чӣ мегӯянд, кам мешавад. Лекин иншоалло кӯшиш мекунем бисёртар барои шумо навор гирам партом. Баъдан хай истодем, худора шукр, як 3 моҳ агар хато накунам дар Тоҷикистон будем. Лекин чӣ мегӯянд, иншаалло боз ният рафтан ба Тоҷикистон надорем. Лекин ҳозир ҳамиҷада бо камтар 1-2 муаммоҳо ба пешомадагиҳои муаммоҳои ҳуҷҷатӣ, агар ҳамин ҳуҷҷатҳои мо туғри шаванд, иншаалло мо боз баргашта меравем ба Тоҷикистон, барое ки уҷадам кору борои табобатӣ дорем. Ба ҳамон хотир ҳозир ҳастам номаълум дӯстон. Ва апау хоҳарое ки савол доданд, ки барои Тоҷикистон рафтан мону барои пособиҳо, рости гап бозии қонунҳо ҳар хел шудестай. Ай бисёр одамора вақте ки шумо Тоҷикистон меред, границаро пересекат мекунед, пособиҳотон автоматически брида мешавад. Ба ҳамон хотир пешаи рафтан мисол расчётотонро бигиред. Чӣ хеле ки шумо дидестен, клубника ва шоколади кардани моро ба охир расидестед. Дар давоми навор шоколади розовиро ов мекунем. Вкусаш клубничный буд. Розовиша бисёр ба хоҳиши духтарчам шудагия, ки розови Света нағз мебинам.
баъд дӯстои азиз ҳозир айни ҳол омадагием дар шаҳри Орёл қарор дорем. подписчикои шаҳри Орёл будагимон дар ватсапмон менависанд ки дар ҷо кор кардастем, куҷода моро бинанд мешаванд апа хоҳарумон. ман рости аввал кор мекардам, баъди кор мисол вомехӯрдем ё меомаданд ҷои корумда медиданд, мегуфтанд ки апа мебахшӣ шумо вай духтар нестед. хулас ба вай духтаракои нозанин гуфтанем ки айни ҳол начальники ҳавои тоза иштагием, хай фаҳмиденда. ва касоне ки мехоҳанд ҳамроҳи ман рафтуомад кунанд, марҳамат апаҷонон, номрои ман дар ҳамаи видеоҳом ҳастай, нависен, занг занен, бо ҷони дил сари як пиёла чой шуморо таклиф мекунам ва шишта мехел суҳбату ғайбаттешон мекунем духтаро. чӣ хеле ки дар навор дидестен, аллакай шоколати розовиро ов кардем, якта тар кардестем. шоколати розови қати кор кардан беҳад душвор шуд, барое ки ба осонӣ сахт намешавад. мехел рехта ба як зур сахт шуд, бовар кунед. хулас дӯстои азиз, анам хеле баъд бисёр одамо савол доданд ки кор накарда чӣ хел мисол зиндагитон пеш меравад, дар Тоҷикистон чӣ кор карде? мо Тоҷикистонда дам гирифта омадем духтаро, ай меҳмонӣ ба меҳмонӣ, ай бозор ба ай бозор. дӯстон ба духтаро чӣ хеле ки шумо медонед, мо дар автошкола хондем. дар ин бора ҳам савол доданд ки правато нагирифтем. Не дӯсто гирифта натонистем, барое ки экзамено беҳад вазнинай ва проблемаҳои оилавӣ машида дод. вообще гап надорам, ҳама тарафа озодӣ, ободӣ, тинҷӣ, арзонӣ духтаро. одамое ки мегӯянд ки мисол қиматаш хато мекунем, беҳад арзони, барое ки агар рӯзи ман рафта гашта экзамен спорум наметавонам чанд бор меғалт кунам. ҳамиқати як сол баъд 6 моҳ баъд метавонӣ ки ай сар бухонӣ, ай сар папка кунӣ, на это бояд полжизни хӯрдӣ. барои ҳамин ман худам коҳиш карда даст кашидам, то ки беҳад дигар вақтҳои хостагим рафта ай сар хонда мисол ҳамчида такрор карда то дароз накаш мешад духтаро. ба мухотир худам рафтам, як бор ғалтидам, дигин бораша худам мачистед кардам, ҳозир хай вазъиятҳояшон барои ҳамин вақт босодам видео кардам, лекин фаромӯш кардам. дар инҷа видеоро дароз кардаму кӯшиш кардам ки дар ҳама саволҳои шумо ҷавоб диҳам. касое ки фарзандошон ҳаминҷода мактаб мехонанд, фарзандое ки синфи 8-анд, 9-анда, мисол 7-анд, касое ки медонанд онлайн мактабҳо, яъне ки онлайн школа, фарзанди кадоми шумо дар онлайн школа мехонад ва чӣ хел мехонад, мисол моҳонаш чанд пулай, ай куҷо ёвем ва я дохил шавем. хостум ки дар ҳамин навор оиди ҳамин онлайн школа аз шумо маълумот гирам. апаҳо хоҳаро, касое ки фарзандошон мераванд, илтимос дар ҳамин ватсапҳои мо муроҷиат кунед, то ки моро ҳам фарзандмона онлайн школа дамонем. чӣ хеле ки шумо дидестед, дар инҷа кори мо ба охир расидеста, клубникои шоколадҳода тар карда гирифтем. ҳама шаҳади имкон то расидани шоколадамон беҳад бисёр шуда буд духтаро. ва баъде ки қоқ шиданд, боз кондитерский мешокда ай ҳамин шоколадҳои мондагимон об кардему болои клубнико монда шапида биромадем. иҷада бо зиёдиша духтаро барои хӯрдани худмон кардам. чӣ хеле ки дидестем охири шоколадай бовар кунед бениҳоят ба мазза омада буд. шумодам тавсия метиҳем ки анам хел тайёр карда хӯрем. ҳамин кондитерский магазинода валберсда ҳаста шоколадҳои кондитерский ки именно барои нами клубников шоколадия беҳад бамазза мекунад ва беҳад осонай. рости ман аввал ай магазино мегирифтам шоколади воздушный, альпенгольд, тамиёра тар мекардам, об мекардам, лекин уқа хушрӯ намешиданд. гапа ростиш духтаро. чӣ хеле ки анаи шоколади кондитерский хрустящи бамазза хушрӯ мешавад, ихе нестай. ба ҳамин хотир шумодам тавсия метиҳем ки ай валбриз ҳастай ним килогои 300-400 рублаш арзонош ҳастай ки мисол 2000, 3000, 1500 калибалто вобаста ай шароиттон мекунад, лекин ҳатман кӯшиш кунед ки кондитерский шоколадҳои истифода барен, беҳад хубай. дар наҷа охири клубникои розови ай духтаро тар кардестам ва ирам насадка да мегирем. насадкае мешо ки кондитерскияко боло клубнико монда када мебурем дӯстои азиз.
شده تا به قیامت زی دستی همه تهمت دلم سیر شده آی خدا خدا جان در عمری شتابان دل شکستن آسان دروغ عهد و پیمان آی خدا خدا جان در عمری شتابان دل شکستن آسان دروغ عهد و پیمان شکستن آسان دروغ عهد و پیمان آ خدا خدا جان در عمری شتابان دل شکستن آسان دروغ عهد و پیمان خدا جان در عمری شتابان دل شکستن آسان دروغ عهد